ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Шумо бошад моро бо лайк ва комментариҳои худ дастгирӣ кунед. мо бошад наворро оғоз мекунем. доруҳое ки айни замон шумо дида истодаен доруҳои гиёҳии босифат аз ширкати шифофармо мебошад, ки шумо имконият доред ки ҳамаи ин доруҳоро бо нархи арзон дастрас кунед. доруҳо барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ, барои фарбе ва харобшавӣ, барои ришу мӯйсарбарорӣ, барои дарди дил, дарди мушакҳо ва ҳамчунин равғани сиёҳдона, ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфта буд ки ба ғайр аз марг ба ҳамаи дигар дардҳо даво мебахшад. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро ба даст меоред ва ҳам канали моро сахт дастгирӣ мекунед. ҷангвари бебохти вазни 77 кг UFC Иен Гери нақшаҳои ояндаи худро гуфт. биёед суханҳои ӯро гӯш мекунем. ман ҷангвари ҷавоне ҳастам ки чеҳраи худро дар экранҳои калони ҷаҳон дидан мехоҳам ва дар муҳориба бо ҷангварони аз ҳама хатарноктарин ва даҳшатноктарини ҷаҳон шоу нишон додан мехоҳам. сценарияи олиҷаноби ман чунин аст. ман Шавқат Раҳмоновро шикаст медиҳам ва баъд дар вазни 77 кг камарбандро гирифта чемпион мешавам. баъдан ман ба вазни миёна мебарам. Ҳамзат Чимаевро шикаст медиҳам ва соҳиби дуюм камарбанд мешавам. ман аз ягон кас наметарсам. ман медонам ки чӣ қадар бо истеъдодам, гуфтааст Гери. ва дӯстон, Ҳамзат Чимаев бетараф намонд ва дар ин суханҳои Гери чунин ҷавоб дод: Гери, ту хеле лоғари кӯдак, ба дандонҳои гург наздик нашав, вагарна бекалам мемонӣ, навиштааст Чимаев. хотиррасон мекунем ки Иен Гериро аллакай шаби ҳамин шанбе ба якшанбе дар турнири UFC 310 муҳориба зидди Шавқат Раҳмонов интизор аст. тобовӣ ҷангвари вазни 61 кг UFC Пётр Ян гуфт ки муҳорибаи навбатии худро зидди кӣ гузаронидан мехост. ман фикр мекунам ки барои реванш бо Мераб Дувалишвили арзандаам ва ин муҳорибаи дурахшон мешавад. албатта қарорро роҳбарони UFC мебароранд, лекин ман розигии худро медиҳам. ман омодаам ки бо ӯ моҳи мард муҳориба гузаронам. агар ки муҳорибаи Мераб ва Умарро ташкил кунам, пас ман мехостам ки бо Шон Омели реванш гузаронам. ман бо Шон Омели 5 раунд ҷангидан мехоҳам. агар ки ин муҳориба баргузор гардад, пас фикр мекунам ки муҳорибаи хеле шавқовар мешавад. аммо аз Шон дида ба ман муҳориба зидди Мераб шавқовартар аст. вақте ки ман бо Мераб ҷангидам, як дасти ман осеб дошт ва гуфта мешавад ки ман як даста бо ӯ ҷангида будам, гуфтааст Ян. хотиррасон мекунам ки чанд рӯз пеш Пётр Ян дар муҳориба зидди Дэвисон Фигередо ғалаба ба даст овард ва ин дуюм ғалабаи пайдарҳам барои Пётр шуд. чемпиони вазни сабук UFC Ислам Махачев оиди суханҳои чемпиони вазни ним сабук Илия Топурия фикрҳои худро баён кард. ҳозирашда ӯ ягон сухани аз рамка берун гуфтагӣ нест ки ба ман сахт расида бошад. ин кори ӯ як ҳиссаи бозӣ аст. ӯ чемпион аст ва бояд ки гап занад. 100% мо бо ӯ ягон гуна суҳбат мекунем. ӯ доимо оиди ман гап мезанад. шояд ягон чиз гуфтан мехоҳад. ман намедонам ки ӯ аниқ чӣ гуфтан мехоҳад. барои ҳамин во мехӯрем ва гап мезанем. агар ки ӯ дар кӯча ҷангидан хоҳад, пас меҷангем. лекин агар ки оиди муҳориба дар октагон гап занем, пас ба ман муҳориба зидди Топурия шавқовар нест, чунки ӯ дар вазни поёнтар баромад мекунад. ман ӯро мезанам ва ин ғалаба ба ман чӣ медиҳад? ман соҳиби камарбанд намешавам. аммо агар ки одамон шикаст хӯрдани ӯро дидан хоҳанд, пас мешавад ки ин корро кунем, гуфтааст Махачев. ва дӯстон, чӣ гуна ки мебинед, Ислам бо Топурия суҳбати мардона кардан мехоҳад ва аз ӯ мақсади асосиашро пурсидан мехоҳад. ба фикри шумо дӯстон, онҳо суҳбати бемуноқиша гузаронида метавонанд ё ин ки байни онҳо занозанӣ мешавад? агар ки онҳо вохӯранд, метавонед фикрҳои худро нависед. ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. то боздид, хонободу сарбаланд бошед.